ассалому алейкум дӯстони азиз, соза назен саломати хубай духтарако ҳозимаш мода як нуқтаи савдора тавсия метиҳум бори чандум шидалакай бинед либосои мактаби овардагиан беҳтарин нархокати бозори корвон тарафи тилобозор дахм дарвоза неми ноливой қатор якум одамай али шоп интернет магазинам доран ина метавонен бо ҳамроҳи хучонам суҳбат шавен маълумоти бештара пайдо кунен бовар мекунен чизе дар корай аз синфи 1 то синфи 11 барои духтарако шумо метавонед бо нархи беҳад арзон аз иҷа пайдо кунед. Кофта, юбка, сарафан ҳамаш 80 сомонӣ. Нигоҳ кунед чӣ намуд кофтае ки мебинед дар иҷа 80 сомон. Ай бо сифатошон ҳам қа хушрӯвай духтаро беҳтарин сифатай баъд ваёша бинен фасоноша бинен охи чихе фасонакои хушрӯ ҳама намудаш ҳастай 80 сомон аз синфи 1 то синфи 11. Ина марамад метавонед бо маълумоти бештара аз хучон пайдо кунед моделакои беҳтарин. Ман аввал кофтичкаошона нишон тиҳем духтаро баъд бо дигар фасоношам оҳиста оҳиста ма шумода ҳамаша нишон метиҳам. Ира бинен охи модело ҳамаш хушрӯвай ҳам синфои якаш ҳам синфои 11аш гуфти гапо хулос ҳама намудаш беҳтаринай ҳам нархош ҳам сифатош диден 80 сомон ина кардомеша мегирен 80 сомон. Баъдан сарафанора бинен духтаро сарафан 150 сомон 170 сомоноҳо ҳамаш 80 сомон дар ин нуқтаи савдо. Ира бинен чихе фасонакош хушрӯ сарафаноям аз синфи 1 сар када то синфи 11 размер ҳаст. Фасонора бинен охи чихе фасонои хушрӯ иноям ҳама хел 80 сомонӣ. Баъд юбка доран юбкаошонам моделош беҳад зиёдай диден чихе хушрӯча ҳамаш новинкаяй бо нигоҳ кунед расветкаош ҳамаш ҳаст мана ишқа хушрӯ материалош хулас 80 сомон. Ина юбкаошам чӣ моделе дар корайтонад дар иҷа шумо пайдо мекунед 80 сомон ҳам қа фасонакои хушрӯ дора мана 80 сомон кадомеша мегирен духтаро 80 сомон беҳтарин нархо мана диден аҷоиб хушрӯ барои духтарако беҳтарин вариантора овардагиан. ҳатман биёен чӣ тавре гуфтум аз синфи 1 сар када то синфи 11 размер ҳастай чӣ юбка чӣ сарафан чӣ кофта ҳамаш 80 сомонӣ. А калготкиётон чанд сумай? ина духтаро калготки сиёҳ сафед кадомеша мегирен размеро ҳаст барои подписчикони анами канали Али Шоп 15 сомон. Диден чихе нархи беҳтарин бо хушрӯе ҳастан ки бо диден 15 сомон ина кардомеша гирен духтарако 15 сомонӣ пешниҳод шудагиай барои подписчикони анамин канали Али Шоп. касе инстаграм дорад духтаро Али Шоп нависен меброя ё ки инстаграми ма дар омада ссилкаша аз уҷа метонен ки пайдо кунен. Мана марҳамат бинен вариант чихе бисёрай. Як бори дигар такрор мекунем бозори корвон тарафи тилобозор дахм дарвоза ноливой қатор мешава якум одам мана марҳамат 80 сомонӣ. баъд иҷада медонен тез акция мегзара барои авай метавонен духтарако ҳатман обуначии канал шавен. духтарако сарафан ҳама ҷода 150-250 болояй лекин дар нуқтаи савдои Али Шоп шумо инора 150 сомонӣ неву 80 сомонда харидорӣ карда метавонен. размеро аз синфи 1 то синфи 11 ҳаст. фасоно беҳад зиёдай марамад биёен бозори корвон тарафи тилобозор дахм дарвоза якум одам мешава. ира бинен қа моделиш хушрӯвакай 80 сомон духтаро қа сифатшам хушрӯвай ази тёмнасинишам ҳастай якум одамай ноливой қатор дахм дарвоза. страничкашон отметид мекунем ҳатман бидроен подписатсия кунен иҷада тез акция мегзара духтаро нархои беҳтарин кати борошона пешниҳод кардистиян. ина диден юбкаора бинен чихе моделои фасон последний фасон меган ку последний модело ина ҳамаш дар иҷа ҳаст. нархошон 80 сомон. юбка мегирен 80 сомон сарафан мегирен 80 сомон ё ин ки анамхе кофтичкои фасон мегирен ҳамаш 80 сомонӣ. хели нарх ягон ҷода нест духтаро успед кунен.